Чунон ки медонем, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар байни муассисаҳои олии ҷумҳурӣ яке аз калонтарин марказҳои илмӣ ва таълимӣ ба ҳисоб меравад ва ҳамасола аз рӯи анъана дар моҳи апрел, дар нимаи дуюми моҳи апрел дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳафтаи илм баргузор мегардад, ки ин ба гиромидошти ягон чорабиниҳои муҳиме, ки дар сатҳи ҷумҳурӣ ташкил карда мешаванд, бахшида мешавад. Аз ҷумла имсол ҳафтаи илм ба 30-умин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2004 ва 20-солаи омӯзиши рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илми маориф солҳои 2020-2040 бахшида шудааст, ки яъне аз ин ҷиҳат гуфтан мумкин аст, ки бисёр муҳиму мубрам мебошад. Чорабинии ҳафтаи илм хуб якчанд аҳамият дорад. Дар аввал метавон гуфт, ки олимону муҳаққиқони донишгоҳ аз фаъолияти илмии худ дар ин чорабинӣ бохабар мешаванд, аз таҳқиқотҳои анҷомдодаи ҳамдигар меомӯзанд, ба онҳо шинос мешаванд. Хуб, муҳаққиқону унвонҷӯёну аспирантону докторантон аз он тадқиқотҳои анҷомдодаашон ба дигарон як қисмат пешниҳод мекунанд ва дигаронро ошно мекунанд, ки онҳо ба ҳамин гуна мавзӯъҳои илмӣ ё ба таҳқиқи ҳамин гуна мавзӯъҳои илмӣ машғул мебошанд. Хуб, донишҷӯён бошанд, дар доираи ин чорабинӣ гуфтан мумкин аст, ки аввалин қадамҳои худро дар ҷодаи илм мегузоранд, ки минбаъд аз байни онҳо месазад гуфт, ки шахсоне пайдо мешаванд, ки дар ҷодаи илм корҳои ниҳоят мондагор анҷом медиҳанд ва вақте ки аввалин қадамҳои худро дар ҷодаи илм устувор мегузоранд, ин бо боварӣ гуфта метавон, ки яъне аз байни онҳо оянда шахсоне ба воя мерасанд, ки яъне дар самти илм корҳои арзишманд анҷом медиҳанд ва оянда ҳамин роҳи илмро интихоб карда, боз ба тарбияи шогирдон дар ҷодаи илм машғул хоҳанд шуд. Бо касби истиқлолияти давлатӣ таваҷҷӯҳ ба илм, ба фарҳанг ва маориф хеле афзун гардид ва бевосита бо дастгирии пайваста Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз таваҷҷӯҳи бевосита ба аҳли зиё ва ҳамчунин ба донишҷӯён ва донишомӯзон хеле зиёд шуда истодааст. Таъкиди ин гуфтаҳо он аст, ки имрӯз барои дарёфти чеҳраҳои нав дар кишвар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, сатҳи минтақавӣ ва сатҳи ҷумҳуриявӣ ташкил карда шудааст, ки дар он ҷавонон бевосита иштироки хеле фаъол намуда, боиси гӯем дар байни ҷомеа зиёд гардидани, дар байни ҷомеа афзун гардидани илм, фарҳанг ва маориф мегардад. Таъкид кардан ба маврид аст, ки таи солҳои охир бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гӯем таваҷҷӯҳ ба илм ва таваҷҷӯҳ ба бунёди мактабу муассисаҳои таълимӣ, муассисаҳои томактабӣ хеле зиёд шуда истодааст ва ҳамчунин чандин маротиба аз ҷониби Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гӯем барои дар сатҳи баланд омода намудани кадрҳои илмӣ, дар сатҳи баланд ва ҳамчун мутахассис омода намудан корҳои бевосита баромада шуданд ва ҳамчунин имрӯз зиёди ҷавонон имрӯз дар донишгоҳу донишкадаҳои олии кишвар таҳсил намуда истоданд ва ҳамчунин қисмате аз ҷавонони Тоҷикистон дар муассисаҳои илмии кишварҳои минтақаи Осиёи Миёна, ҳамчунин дар муассисаҳои илмии кишварҳои хориҷ имрӯз адои таҳсил намуда, ҳамчун мутахассиси варзида омада дар кишвар адои хизмат намуда истоданд ва боиси пешрафти самтҳои асосии ҷомеа мегарданд. Аз Санаи 22 апрели соли 2024 то санаи 27 апрели соли 2024 дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон конференсияи умумидонишгоҳии илмию назариявии донишҷӯёну магистрони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бахшида ба 30-умин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудани соли 2024 ва 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои солҳои 2020-2040 баргузор шуда истодааст. Албатта, дар ин конференс тамоми кормандону устодони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон иштирок мекунанд ва бо маърузаҳои хеш дар ин конференсия баромад мекунанд. Дар доираи конференсияи мазкур дар факултети таърихи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон низ шурӯъ аз 22 апрели соли 2024 конференсияи устодон, кормандон, донишҷӯён, магистрон, доктор PhD ҷараён дорад ва аллакай се конференсия баргузор гардид. Мо дар факултети таърих конференсияи мазкурро мо ба чор бахш тақсим намудем: бахши таърихи халқи тоҷик, бахши таърихи дунёи қадим, асрҳои миёна ва бостоншиносӣ, бахши таърихнигорӣ ва архившиносӣ ва бахши таъриху нав ва навини кишварҳои хориҷӣ. Устодон мақолаҳои худро пешниҳод намуданд. Мақолаҳоро мо ҷамъ карда истодаем ва дар нақша аст, ки дар оянда мо як маҷмӯаи маводи ҳамин конференсияи апрелии устодон ва кормандони факултети таърихро ба нашр расонем.